салом тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали Фара Шоу. имрӯз дар навор гап мезанем дар бораи урани Тоҷикистон, аввалин бомбаи Иттиҳоди Шӯравӣ ва Табушар яъне Истиқлол. аввал каме дар бораи таърихи уран ва шаҳраки Табушар, конҳои урани он ва баъдан дар бораи яроқи атомӣ ва таъсири он ба башарият рафтем. дар охири моҳи феврали соли 2017 дар ҷараёни сафари Владимир Путин ба Душанбе, ҳукуматҳои Русия ва Тоҷикистон созишнома дар бораи ҳамкорӣ дар соҳаи истифодаи осоиштаи нерӯи атомиро имзо карданд. ба ҷуз аз кори муштараки олимони ҳастаии ду кишвар, созишнома барқарорсозии партовгоҳҳои ураниумӣ воқеъ дар вилояти суғди Тоҷикистон ва аз кор андохтани корхонаҳои истихроҷ ва коргарди уран, пеш аз ҳама дар ҳудуди шаҳри Истиқлол пешина Табушар, пешбинӣ мекунад. дар навор ман номи пешинаи ин мавзеъро яъне Табушарро истифода мекунам, чунки дар бисёри сарчашмаҳои иттилоотӣ ва ҳуҷҷатҳои пешина ин шаҳр ҳамчун Табушар сабт шудааст ва инчунин номи нави шаҳрро яъне Истиқлолро на ҳама ҳоло медонанд ва одат кардаанд. бисёриҳо маҳз номи пешинаашро медонанд. таърихи офариниши яроқи ҳастаӣ дар Иттиҳоди Шӯравӣ ва Амрико тақрибан як нуқтаи холӣ ва маълумотҳо ҳама зери унвони махфӣ буда, тахмин аст ки шояд дар нимаи дуюми асри 21 яъне солҳои 2050 аз рӯи ин маълумотҳо муҳри махфӣ бардошта шуда ҳақиқат во шавад. аммо бар ин бовар аст ки нахустин бомбаи атомии Иттиҳоди Шӯравӣ аз урани дар Тоҷикистон дар солҳои 40 аз кони ураниуми наздики шаҳраки Табушар истихроҷшуда тайёр шуда буд ва тибқи маълумотҳои тасдиқношуда дар охири солҳои 1930 ва аввали солҳои 1940 маъдани урани кони Табушар ба Амрико низ расидааст ки аз он уран аввалин бомбаҳои атомияшонро амрикоиҳо низ сохта буданд. аммо кам одамон медонанд ки аввалин маълумот дар бораи мавҷудияти элементҳои радиоактивӣ дар доманакӯҳҳои қаторкӯҳҳои Осиёи Марказӣ, аз он ҷумла дар наздики Табушари Тоҷикистон, дар аввали асри 20 пайдо шудааст. маҳз ҳамон вақт геологҳо ба императори Русия Николай ду хабар доданд ки дар канори империя, дар сангҳои кони Туямуюнск дар қаламрави Қирғизистони муосир, кони элементи кимиявии радий кашф карда шуд ки хусусиятҳои он аллакай аз ҷониби олимаи фаронсавии Мария Складовская ва шавҳараш Пьер Кюри дар Фаронса фаъолона омӯхта мешуданд. ҳанӯз дар охири соли 1910 академики рус Владимир Иванович Вернадский, ки дар соҳаи тадқиқоти элементҳои радиоактивӣ фаъолона кор мекард, маъруза карда дар он чунин гуфта буд: ба шарофати кашфи падидаи радиоактивӣ мо манбаи нави энергияро омӯхтем. ҳоло дар падидаҳои радиоактивӣ дар пеши назари мо манбаъҳои энергияи атомӣ кушода мешаванд, ки миллионҳо маротиба бештар аз ҳамаи он манбаъҳои энергия аст, ки имрӯзҳо ба инсоният маълум мебошад. чунон ки олимони Академияи илмҳои Қирғизистон Торғоев, Алёшин ва Аширов дар ин бора менависанд, ҷинсҳои дар кони Туямуюнск истихроҷшуда ба шаҳри Санкт-Петербург оварда шуда, аз он ҷо баъд аз кор кард ба Олмон маводи кимиёвии радий ва ванадий фиристода мешуд. тибқи пажӯҳишҳои доктори илмҳои химия Николай Аблесимов, соли 1914 императори Русия Николай ду амр дод ки аз хазинаи давлат 169500 рубл ҷудо карда ҷустуҷӯ ва иктишофи конҳои ашёии радиоактивиро идома диҳад, вале корҳои оғозшуда бо сабаби сар задани инқилоби соли 1917 ва ҷанги шаҳрвандӣ қатъ гардиданд. агар ин иддаҳо тасдиқ шаванд, пас чунин ҳисоб кардан мумкин аст ки подшоҳи Русия Николай ду хеле дурандеш буд, чунки билохира ҷустуҷӯ ва тадқиқи маъданҳои уран дар канори империя бо муваффақиятҳои калон анҷом ёфт. дар нишобиҳои ҷанубии қаторкӯҳҳои Курамин дар наздики деҳаи Табушари Тоҷикистони ҳозира соли 1925 аллакай дар давраи Иттиҳоди Шӯравӣ бузургтарин кони маъдани уран дар Осиёи Марказӣ кашф шуд. уран чист?
барои онҳое ки намедонанд, уран ё ин ки ураниум ин элементи кимиёвӣ таҳти рақами 92 ва рамзаш ҳарфи уи лотинӣ дар таблицаи химиявии Менделеев вазни атомияш 238 грамм молекула, металли хокистарранги рӯшан бо радиоактивии суст, радиуси атомаш 138 пикометр мебошад. Пикометр чист? Барои фаҳмидан чунин мисол меорем: 1 метрро ба триллион қисм ҷудо кунем, 1 пикометраш 1 қисме аз триллион мешавад. яъне зарраи хеле хурди атомӣ ки онро бо чашм дидан ғайриимкон аст, танҳо бо ёрии таҷҳизотҳои махсуси оптикӣ. барои тайёр кардани урани яроқӣ онро аввал коркард карда бо ёрии реакторҳои махсус то фоизи муайян ғанӣ гардонидан лозим. миқдори уран дар кони наздикии табушар ба ҳадде баланд буд ки бо пайдо шудани аввалин дастгоҳҳои разведкаи радиатсионӣ топографҳои низомии қарордошта дар ин минтақа сатҳи радиатсияро хеле баланд арзёбӣ мекарданд. яъне нишондоди радиоактивии баланде ки барои зиндагии мардум дар он минтақаи наздики конҳо хатарнок буд. аммо мамлакате ки дар ҷанги бузурги ватанӣ ғалаба карда буд, барои истеҳсоли яроқи ядроӣ ба ашёи хом эҳтиёҷ дошт ва дар миёнаи солҳои 40 дар мавзеи деҳаи табушар ки барои мардум баста буд, сохтмони иншоотҳои лозима барои истихроҷи уран дар конҳо оғоз ёфт. мисли ҳамон шаҳри бастаи махфии арзамас 16 ки дар он ҷо сар карда аз соли 1946 корхонаи ҳарбии истеҳсоли яроқи ядроӣ амал мекард, табушар низ номи махфии ленинобод 31-ро гирифт. дар мавриди пайдоиши воҷаи табушар то ҳол муаррихон ва забоншиносон ба як таваққуфи аниқ омада наметавонанд. эҳтимол аст ки ин номро яъне табушарро ба ин минтақа кӯчманчиёни қадимаи эрони табор гузоштаанд ва маънои ин воҷа низ эҳтимолан мавзеи номусоид барои зиндагиро дорад. соли 2012 номи шаҳр аз табушар ба истиқлол иваз карда шуд. бинокорон ва коргарони шаҳри бастаи табушар номи махфияш ленинобод 31 аз ҷиҳати халқияту миллат гуногун буданд. масалан қисми зиёди коргарони сохтмонҳо ин немисҳои асиршуда дар вақти ҷанги дуюми ҷаҳонӣ, инчунин немисони муқимии Қрим ва назди дарёи Волга буданд. аз ин ҷост ки меъмории қисми зиёди биноҳои истиқоматӣ, биноҳои идоравии заводҳо, мағозаҳо, беморхонаҳо ва бинои фарҳанг ки онро немисҳо сохтаанд, ба меъмории Германия ва Швейтсария шабоҳат дошт. дар аввалҳои соли 70 табушар шаҳре буд ки 15 000 нафар аҳолӣ дошт ки қисми зиёди ин аҳолияш ин немисҳо ва русҳо буданд. дар шаҳр 2 мактаби русӣ буд ки дар умум дар онҳо 2500 хонанда таҳсил мекарданд. таъминоти шаҳри басташуда бо озуқаворӣ ва молҳои лозима дар он вақт хеле аъло буд. сабзавоту меваҷути савхозҳое ки дар соҳили сирдарё воқеъ буданд фаровон ва қариб дастраси ҳамаи шаҳрвандон буд. дар шаҳр варзиш дар дараҷаи олӣ инкишоф ёфта буд. дар охири солҳои 80 бо истихроҷи зиёди конҳои маъдани уран, истеҳсоли маҳсулоти вазорати мошинсозии миёна коҳиш ёфт ва бо бошхӯрии Иттиҳоди Шӯравӣ ва сар задани ҷанги шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон дар соли 1992 қариб тамоми аҳолии рӯззабон табушарро тарк карданд. ҳама олмониҳои этникӣ ба ватани таърихии худ баргаштанд ва имрӯз ҳазорон нафар собиқ табушариҳо дар Русия, Украина, Олмон, Амрико, Канада ва дигар кишварҳо умр ба сар мебаранд. пас аз хатми ҷанги шаҳрвандӣ дар Тоҷикистон дар солҳои 90, табушар дар соли 1997 ба як шаҳри арвоҳ шабоҳат дошт, тақрибан ба шаҳри Припяти Украина ки баъди садамаи нерӯгоҳи ҳастаии Чернобил аз радиатсия осеб дида буд. як қисми хатҳои об ва канализатсияи шаҳр аз кор баромад ва ҳатто аҳолии муқимии шаҳр ба тарк кардани хонаҳои худ шурӯъ карданд. дар шаҳр тақрибан 3000 нафар боқӣ монда буд. оҳиста оҳиста аҳолии шаҳр дар даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистон зиёд шудан гирифта, аллакай соли 2011 шумораи аҳолияш ба 7000 нафар расид ва имрӯзҳо бошад тақрибан 20 000 нафар аст. аммо барои зиндагӣ ва ободии шаҳр, шаҳрвандон ва сокинони
диҳаҳои гирду атрофро зарур аст, ки шароитҳои барои ҳаёт ва саломатӣ бехатарро фароҳам оваранд. имрӯз дар ҳоле ки дар атрофи шаҳр зиёда аз миллионҳо тонн партовҳои коркардшуда аз истеҳсоли уран нигоҳ дошта мешаванд ва нишондоди радиатсионӣ ба 80 микрорентген соат ва аз ин ҳам зиёд мерасад, барои ҳамин наметавонем ҳоло гӯем, ки ин партовкаҳои уранӣ барои мардум бехатаранд, чунки нишондоди бехатари радиатсия барои бадани инсон 20 микрорентген дар як соат аст, максимум то 50 микрорентген дар як соат. нишондоди 80 микрорентген дар як соат ин барои инсон зараровар буда метавонад ба касалиҳои гуногун дучор кунад. ба гуфти олимон, агар дар солҳои наздик сатҳи радиатсионӣ коҳиш дода нашавад, бояд тамоми сокинони маҳалҳо ба радиуси чанд даҳҳо километр кушонида шаванд. барномаи мақсадноки байнидавлатии мелиоративии қаламравҳои кишварҳои аз истихроҷи уран зарардида, ки соли 2012 таҳия шуда буд, ба далели набудани маблағ дар рӯи коғаз монд. ин аст, ки созишномаи имзошуда миёни Русия ва Тоҷикистон дар бораи азходкунии партовкаҳои уран ва аз кор андохтани корхонаҳои истихроҷ ва коркарди уран барои Тоҷикистон аҳамияти бузург хоҳад дошт. хушбахтона корхонаи давлатии Росатоми Русия ғолиби тендер оид ба корҳои безараргардонии партовкаҳои конҳои ураниуми минтақаи Табушар шуда, дар доираи созишнома байни Русия ва Тоҷикистон оиди корҳои муштарак дар соҳаи истифодаи осоиштаи энергияи атомӣ ва аз кор андохтани партовкаҳои урани минтақаи Табушар вазифадор шуданд, ки то охири соли 2023 корҳои безараргардонӣ ва аз кор андохтани партовкаҳои урании Табушарро ба анҷом расонанд. арзиши шаҳрномавии ин лоиҳа оиди аз кор андохтан ва безарар гардонидани партовкаҳои ураниумӣ зиёда аз 700 миллион рубли русиро ташкил медиҳад. баландии баъзе аз партовкаҳои ураниумӣ ба 60 метр мерасад ва ҳаҷми умумии партовкаҳои ураниумии ин минтақа тақрибан 1 миллиону 170 ҳазор тонна аст. масоҳати ишғол намудаи ин партовкаҳо ба 8 гектар баробар аст. дар умум бошад, тибқи маълумотҳои Вазорати саноати Тоҷикистон, масоҳати умумии ҳамаи партовкаҳои ураниумӣ дар шимоли ҷумҳурӣ 180 гектар буда, ҳаҷми умумии ҳамаи ин партовкаҳо 55 миллион тоннаро дар бар мегирад. ва соли 2019 инчунин маълумотҳо буданд, ки аз тарафи Бонки Аврупоии аз навсозӣ ва рушд ба Тоҷикистон грант ба миқдори 33 миллион евро барои безараргардонии партовкаҳои ураниумӣ дар шимоли Тоҷикистон ҷудо карда шуда буд. пештар дар ин участка тадқиқоти комплексии инженерӣ гузаронида шуда, шароити геологию гидрологии участка муайян карда шуда, кофтукови топографию геодезӣ тартиб дода шуда, барои мелиоративии объектҳои участкаи мазкур лоиҳаи сметавӣ тартиб дода шуда буд. дар доираи ин лоиҳа инфрасохтор омода карда, қисматҳои бино дар ҳудуди он барҳам дода шуда, хоки олудашуда аз ин ҳудуд хориҷ карда шуда, хоки тоза ворид карда мешавад. инчунин нишебиҳои партовкаҳо мустаҳкам карда шуда, монеаҳои болоии муҳофизатӣ гузошта мешаванд. дар ин ҳудуд системаи обпарто ташкил карда шуда, аз рӯи натиҷаи кор системаи назорати ҳудуди барқароршуда насб карда мешавад. агар ин лоиҳа тибқи ваъдаҳо аз тарафи Росатом ба муваффақият иҷро шавад, минтақаи мазкур нисбатан бехатар ва радиатсия низ камтар мешавад ва ин хуб аст. ҳудуди Тоҷикистон дорои 14% захираи урани табиии ҷаҳонӣ мебошад, вале дар бораи истихроҷ ва истеҳсоли он айни ҳол ягон маълумоти аниқе нест ва гуфтан мумкин аст, ки Тоҷикистон ҳоло уран истеҳсол намекунад. дар давраи Иттиҳоди Шӯравӣ бошад, ҳамасола тақрибан 170 тонн уран аз конҳои Табушар истихроҷ мешуд. имрӯзҳо дар бозори ҷаҳонӣ бошад 1 килограмм урани хом, яъне ғанинагардида, $250 амрикоӣ нарх дорад. гуфтан мумкин аст, ки дар давоми 45 сол Иттиҳоди Шӯравӣ аз конҳои урани шимолии Тоҷикистон дар умум 7 миллиону 650 ҳазор тонн урани хом ба маблағи умумии баробар ба 1 триллиону 913 миллиард доллари амрикоии имрӯза истихроҷ карда, барои сохтмони бомбаҳои атомӣ ва истгоҳҳои барқии атомӣ истифода кардааст.
дар наздики Табушар ба ғайр аз конҳои уран ҳанӯз дар давраи шӯравӣ як қатор конҳои тилло, нуқра, вулфрам, висмут, дигар металлҳои ранга, инчунин мармари хушсифат ки ҳам аз ҷиҳати сифат ва ҳам аз ҷиҳати зебогӣ аз мрамори машҳури италиявӣ ягон камие надорад, кашф шуда буданд. аз ин рӯ материалҳои тадқиқотии геологии солҳои гузаштаро имрӯз як қатор сармоягузорони эҳтимолӣ, пеш аз ҳама хитоиҳо, бо шавқу ҳаваси зиёд меомӯзанд. албатта ҳар як давлат дар шароити равандҳои муосири геополитикӣ мехоҳад ки дорои яроқи атомии худ бошад, чунки доштани яроқи атомӣ то ҳадде кафолати бехатарӣ аз ҳуҷумҳову ҳаракатҳои низомиро нисбати ин давлат медиҳад. новобаста аз он ки барои сохтани яроқи атомӣ миллиардҳо доллар ва технологияву кадрҳои боқувват лозим, бедастгирии дигар давлати абарқудрати дорои чунин яроқ сохтани яроқи атомӣ қариб ки имконнопазир аст. масалан Кореяи Шимолӣ бо кӯмаки Иттиҳоди Шӯравӣ ва Русия дорои яроқи атомии худ шуд. Хитой низ бо кӯмаки Иттиҳоди Шӯравӣ, давлати Исроил ва давлати Покистон бо кӯмаки Амрико ва Ҳиндустон бошад, Амрико, Канада ва Фаронса барои сохтани яроқи атомияш кӯмак карданд. ҳоло бошад дар Эрон нисбатан бо кӯмаки Русия истгоҳҳои барқи атомӣ ва реакторҳо барои ғанигардонии уран сохта шуда истоданд ва Эрон низ ҳаракати сохтани яроқи атомиро дорад. баъзе коршиносон бар он ақидаанд ки Эрон эҳтимолан аллакай дорои яроқи атомӣ ҳаст ва аз пай зиёд кардани шумораи бомбаҳои атомияш аст. оё Тоҷикистон низ метавонад соҳиби яроқи ядроии худ шавад? ман фикр мекунам ки метавонист ва метавонад, лекин барои ин халқи тоҷик ва Тоҷикистонро ниҳоят муттаҳид ва дар фикри бехатарии миллӣ мебояд буд. масалан давлати Исроил ҳудудаш якчанд маротиба аз Тоҷикистон хурд. аҳолияш бошад 9 миллион нафар, яъне камтар аз аҳолии Тоҷикистон. вале Исроил дорои яроқи атомӣ бо шумораи тақрибан 100-300 адад бомбаи атомии худ аст ва артишу иқтисодиёти тараққикардаи муосир мебошад. бале амрико ба ӯ кӯмак мекард ва мекунад, вале худи халқи яҳуд бисёр тифоқ ва пешсаф буданд ва ҳастанд, алалхусус дар соҳаи тиҷорат ва илм. яке аз беҳтарин системаи тандурустӣ дар ҷаҳонро доранд. қариб ҳамаи соҳаҳои давлатиашон ба дараҷаи олӣ тараққӣ карда мебошад. музди маоши ҳадди аққал дар Исроил $1,500 ташкил медиҳад. яъне гап сари он аст ки агар хоҳишу талош набошад, касе кӯмак ҳам намекунад ва миллату давлат низ рушд намекунад. барои ҳамин мо низ шонси доштани яроқи атомии худро доштем ва дорем. имрӯзҳо бошад дар дунё ин давлатҳо дорои яроқи атомии худ ҳастанд. русия тақрибан 6000 адад, амрико тақрибан 5500 адад, хитой тақрибан 350,600 адад, фаронса тақрибан 300-360 адад, бритониёи кабир тақрибан 250 адад, покистон тақрибан 165 адад, ҳиндустон тақрибан 160 адад, исроил тақрибан аз 90 то 300 адад, Кореяи Шимолӣ тақрибан 26 адад, Эрон тақрибан 10 адад. албатта ин шумораҳо аниқ набуда тахминӣ ҳастанд ва дар асл миқдори бомбаҳо метавонад 1,5-2 баробар зиёд бошад. аввалин маротиба дар таърихи инсоният истифодабарии бомбаи атомӣ дар ҷанги низомӣ зидди душман, яъне аз тарафи амрикоиҳо партофтани 2 бомбаи атомӣ ба шаҳрҳои ҷопонии Хиросима ва Нагасаки 6 ва 9 августи соли 1945 буд. дар натиҷаи таркиш ин бомбаҳо дар ин ду шаҳри ҷопонӣ дар умум 200-230 ҳазор нафар ба ҳалокат расиданд, ки қисми зиёди фавтидагон мардуми осоишта буданд. бояд қайд кард ки ҷопон дар ҷанги дуюми ҷаҳонӣ шарик ва тарафдори Германияи фашистӣ буд ва зидди Амрико меҷангид. масалан ҳуҷуми авиатсияи ҷопон ба пойгоҳи низомии амрикоиҳо дар ҷазираи Пёрл Харбор 7 декабри соли 1941
дар натиҷаи ин ҳуҷум 2403 сарбозу афсарони амрикоӣ ба ҳалокат расида, тақрибан 300 ҳавопаймо ва даҳҳо киштиҳои ҳарбии болои обӣ ва зери обии амрикоиҳо нобуд карда шуда буд. баъди он ки амрико ҳамлаи атомиро зидди ду шаҳри ҷопон анҷом дод, тамоми ҷаҳон дар хиҷолат буданд, чунки истифодаи чунин яроқи қатли ом ҳатто зидди душман, ин бисёр хатарнок на танҳо барои он душман, балки барои тамоми инсоният аст. ва ғайр аз мавҷи зарбавии оташин ки тамоми мавҷудоти зиндаро дар радиуси 5 километр сӯзонда нобуд мекунад, боз чангу ғубори радиатсионӣ ба воситаи шамолу борон ба масофаҳои дур рафта ба болои сари дигарон рехта, дигаронро низ олудаи радиатсияи зараровар мекунад ва онҳое ки олудаи радиатсияи зараровари атомӣ мешаванд, бо касалиҳои гуногун аз он ҷумла саратон яъне рак, шуш, чашм, касалиҳои пӯст, безуҳуриётӣ, бефарзандӣ шуда, ҳатто насле ки аз онҳо ба дунё меояд бо нуқсонҳои гуногун аз ҷумлаи нобиноӣ, надоштани даст ё пой ё ангуштони зиёдатӣ ва ғайра нуқсонҳо таваллуд мешаванд. қисме аз ҷомеаи ҷаҳонӣ аниқ намедонистанд ки ин чӣ гуна яроқ аст, ки чунин таҳшатҳоро ба бор меорад. дар Иттиҳоди Шӯравӣ боша дарк карданд ки ин яроқи атомӣ аст, вале барои аниқтар фаҳмидан ва омӯхтани таъсирҳои ин яроқ ба Ҷопон ду ҷосус яъне агент равон карда шуд, ки дар натиҷа онҳо бо худ як панҷа хоки радиоактивии заҳролуд, сар ва дасти сӯхтаи одамеро, як порагӣ сангу хишту металлро аз шаҳрҳои Хиросима ва Нагасакии Ҷопон барои омӯзиш ба Москав оварданд ва Иттиҳоди Шӯравӣ низ барои ҳарчи зудтар сохтани яроқи атомии худ дарҳол корҳоро оғоз кард. пеш аз ин ҳам Иттиҳоди Шӯравӣ аз соли 1942 инҷониб ҳаракатҳо барои сохтани бомбаи атомиро дошт, вале баъди дидани натиҷаи истифодаи чунин яроқ аз тарафи амрикоиҳо дар Ҷопон, бо талоши даҳчанд барои тезтар сохтани яроқи атомӣ ҳаракат кард. дар натиҷа аллакай 29 августи соли 1949 Иттиҳоди Шӯравӣ аввалин таркиши таҷрибавии бомбаи атомии худро дар полигони Семипалатински Қазоқистони Шӯравӣ гузаронд. барои омӯхтани натиҷаҳои ин таркиш дар ҳудуди ин полигони ҳарбӣ иншоотҳои гуногун аз қабили биноҳои баландушона, додҳои ҳарбӣ, деворҳо, окопҳо, траншею блиндажҳо ва ҳатто истгоҳи метро дар зери замин, инчунин техникаҳои гуногуни ҳарбӣ ва ғайриҳарбӣ ба монанди танку БТР, мошину тракторҳо ва ғайра гузошта шуда буданд. ҳатто рамаҳои чорвои гуногун аз қабили гову гӯспанд, бузу бузғола, саг, хук, харгӯш, муш ва ғайра ҳайвоноту ҳашароту наботот барои санҷиш ва омӯзиши таъсири таркиши бомбаи атомӣ дар масофаҳои гуногун аз нуқтаи таркиш гузошта шуда буданд. инак 29 августи соли 1949 соати 7 саҳарӣ аввалин бомбаи атомии Иттиҳоди Шӯравӣ бо номи РДС-1 дар полигони Семипалатинск барои омӯзиш тарконида шуд. дарозии бомба 3 метру 70 сантиметр, диаметраш 1,5 метр, вазнаш 4600 килограмм, иқтидораш 22 килотон. ҳарорати гармии атрофи таркиш то 1 километр дар натиҷаи таркиш зиёда аз 1 миллион дараҷа буд. дар радиуси 500 метр рӯи замин бетон ва оҳан аз гармии зиёд об шуданд. танку яроқҳои гуногуни оҳанини вазнин ки дар дурии аз 500 то 1000 метр аз нуқтаи таркиш ҷойгир буданд, чапа шуда қисман каҷ ва қисман аз ҳарорати баланд об шуданд. автомобилҳову иншоотҳои гражданӣ пурра сӯхта нобуд ва валангор шуданд. таркиши ин бомбаи атомӣ чунон сахт буд ки амрикоиҳо онро ба воситаи таҷҳизотҳои махсуси худ тавонистанд қайд кунанд, гарчанде ки ин таркиши омӯзишӣ махфӣ буд. бомбаи атомии РДС-1 аввалин ва хурдтарин бомбаи атомии Иттиҳоди Шӯравӣ буд ва аз ҳамин намуд ҳамагӣ 29 адад барорӣ шудааст. баъди ин дигар намуди бомбаҳои атомӣ истеҳсол мешуданд. аллакай соли 1950 Иттиҳоди Шӯравӣ расман дар бораи доштани яроқи ядроии худ ба тамоми дунё эълон кард.
сол аз сол ҳам шумораи бомбаҳои атомӣ ва ҳам иқтидорашон дар Иттиҳоди Шӯравӣ зиёд шудан мегирифт ва соли 1961 дар Иттиҳоди Шӯравӣ бомбаи атомии пуриқтидортарин ба номи «Шоҳбомба» ва таркиши он низ ҳамчун таркиши сахттарин дар таърихи башарият қайд карда шуда ба китоби рекордҳои Гиннес ҳамчун сахттарин таркиш дар таърихи сайёраи Замин ворид гардид. мувофиқи маълумотҳои олимону таърихшиносон ин таркиш монанд ба таркише буд ки он бар асари бархурди астероид ба Замин миллионҳо сол пеш дар давраи зинда будани динозаврҳо ба амал омада буд. ин бомбаи атомӣ 3 октябри соли 1961 соати 11:30 ба вақти Москав дар полигони таҷрибавии Сухой Нос воқеъ дар ҷазираи Новая Земляи шимоли Иттиҳоди Шӯравӣ баъди партофтан аз ҳавопаймои Ту-95В дар фазо дар баландии 4000 метр аз Замин тарконида шуд. дарозии Шоҳбомба 8 метр ва бараш 2 метр буд. вазнаш 26.5 тонна. иқтидораш 58 мегатон. мавҷи таркишии ин бомбаи атомӣ то дараҷае сахт буд ки 3 маротиба Заминро давр зад. рӯшании таркиш чунон дурахшон буд ки онро дар дурии 1000 километр аз ҷойи таркиш дидан мумкин буд ва онро аз Норвегия, Аляска ва Гренландия одамон дидаанд. занбурӯғи ядроии ин таркиш ё ин ки чангу ғубори ин таркиш ба баландии то 67 километр боло шуда диаметри болои он баробар ба 97 километр буд. новбаста аз он ки ин бомбаи атомии иқтидортарин буд, дар натиҷаи таркишаш на табиат ва муҳити гирду атрофи таркиш ва на ягон одам зараре надиданд. чунки дар таркиби ин бомба элементҳои радиоактивии заҳролуд ва зарароварро ворид накарда буданд, чунки мақсад санҷиши таркиши бомба буд, на таъсири радиатсионии он ба муҳит ё одамони муҳит. агар мақсади таркиши ин бомба куштани шумораи зиёди одамон ва иншоотҳои душман мебуду он дар ҳолати ҷанг зидди душман истифода мешуд, дар он маврид ба ин бомба элементҳои радиоактивии зарароварро ворид мекарданд ки чанги радиатсионии он ҳазорҳо километри квадратиро заҳролуд мекард ва дар радиуси то 500 километр аз ҷойи таркиш тамоми техникаю иншоотҳоро чаппа сӯзонда валангор мекард, одамонро бошад ба хокистар яксон. барои ҳамин ба ин бомбаи таҷрибавӣ элементҳои радиоактивии зарароварро қӯш накарданд ва онро дар ҷазираи Новая Земляи Иттиҳоди Шӯравӣ ки дар уқёнуси Яхбастаи Шимолӣ ҷойгир аст ва аз соҳили материк дуртар аст, дар фазо дар баландии 4 километр аз рӯи Замин тарконданд. яроқи атомӣ имрӯзҳо аз ҳама яроқи даҳшатноктарини қатли он ба ҳисоб меравад ки метавонад ҳастии башарият ва сайёраи Заминро зери суол монда онҳоро нобуд созад. чунки миқдори бомбаҳои атомие ки имрӯз дар дунё вуҷуд дорад хеле зиёд аст. олими рус Игор Курчатов, яке аз ихтироъкунандагони асосии аввалин бомбаи атомии Иттиҳоди Шӯравӣ, баъди аввалин таркиши таҷрибавии бомбаи атомии РДС-1 ки иқтидораш ҳамагӣ 20 килотон буд, чунин гуфт: ман ҳоло мебинам ки мо чӣ яроқи даҳшатнокеро сохтем. ягона чизе ки бояд моро ба ташвиш гузорад ин пешгирӣ ва роҳ надодани ҷанги ядроӣ мебошад. инчунин ӯ боз гуфта буд: атом бояд коргар бошад, на сарбоз. имрӯзҳо бо назардошти вазъ дар Украина ва Аврупо эҳтимолияти рух додани ҷанги сеюми ҷаҳонӣ бо истифодаи яроқи атомӣ хеле баланд аст. касе ҷанги атомиро намехоҳад, вале агар он рух диҳад, ояндаи одамизод ва сайёраи Замин зери суол хоҳад монд. дуогӯ мемонем ки ягон намуди ҷанг дар ягон ҷой рух надиҳад. омин. бо ҳамин навор ба охир мерасад. ташаккур барои таваҷҷӯҳатон. ободу сарбаланд бошед. хайр.